Ассалому алайкум дӯстон. Мо аввали баҳор дарахтое ки калон сар карда, дарахтои 7 то 10 сола дарахтое ки ҳамон нав мода маъқул набуд, як намуди пайванд, яъне исканапайванда гузарондагӣ будем. Мана ҳозир мо тафтиш мекунем кани ҳамин пайвандаи мо гирифтагӣ ҳаст ё нест. Хоб ман ҳамин себе ки ҳозир мебинед 9 сола себай дарахт, мо ҳамина ду хел себа пайванд кардем. Тарафи рост себи намуди пахтасеби яъне меёнапаз, аз тарафи чап себи голден, нави голден ки тирамода мешавад, мепазад. Ман ҳозир тафтиш мекунем. Ман ин навуш мана ин пайванде ки мо кардем, мана пайванд гузарондагӣ будем. Мана ин тараф болуда мана баркадаги гирифтагӣ. Анакун намуди дигарша мебинем. Мана бар кардагӣ. Хулоса мана ин дарахти мо ду наве ки пайванд кардем, пайванд нас қапидагӣ гирифтагӣ. Ҳозир мо себи дигар себа мебинем ки кадом нави пайванд кардагӣ мо гирифтагӣ, кадом навуш не. Мана дӯстон себи дигар себе ки инам 9 сола себа. Хоб ина иҷа мо ишора кардагӣ будем. Агар дар ёдтон боша, ман инҷа ҳамин хел чӯбо қатӣ сар карда. Мана аввал шай якта чӯб мондагӣ, мана охиронш омаданда инҷа 1 2 3 4 5, яъне 5 нави панҷум намуд. Ҳамина мо ишора кардем, ҳар якта ҳамин нави сева. Хоб ҳозир мебинем мана нави якум. Мана бародаро диде, мана нави якум. Мо ҳар як ҳами кундада бисёршда дутагӣ кардагим, дута пайванд. Хоб мана нави дуюм. Иншам гарчанде сев камтар дертар амал кардагӣ, мана гирифтагӣ бар кардагӣ дуюм. Хоб сеюм, мана инам гирифтагӣ, мана инам пайванди мо гирифтагӣ. Хоб анакун инам сеюм навай. Мана ҳаме ки ина сеюм инда дидем, инам сеюм ай. Мана чӣ хел нағз бар кардагӣ гирифтагӣ, амалш хубтар ай. Хоб чорум. Мана чорум нава мебинем. Инҷа мо дута пайванд кардем, дута пайванд. Мана иниш гирифтагӣ ай. Инишам иниш небудам якташ дар кор ай. Хоб гирифтагӣ ай. Хоб анакун нави охирон панҷума мебинем. Мана аҳамият дошта бошед, мана инҷа панҷум. Мана ҳар ду пайванде ки дар як кунда кардем гирифтагӣ ай. Хоб ин дига вайдам кардагӣ мо гирифтагӣ ай. Яъне хулоса ҳамин як себда мо 5 нава пайванд кардем. Хоб агар ҳамин мо чӣ кор мекунем ҳозир? Ҳозир мо ман ҳамин навдои зиёд будагиро мегирем. Навдое ки ман ҳамин байнда биромадагӣ инора мегирем, барои ки қувва пурра дар ино биёяд. Ман ҳамин навдои пеш будагиро мегирем. Мо як кори дига мекунем. Агар хоҳем ки ман ҳаминҷа 5 нава, ҳамин нави худшам якташа монем, ман ҳамин ҷои кушодӣ ай. Ман ҳамин ҷои кушодида яктай ҳамина мемонем. Яктай ҳамин пешина. Пешинае ки ҳамин наве ки мода он қадар маъқул набуд, ҳамина як навдаша мемонем. Лекин дар як себ ҳаминҷа 6 нави себ мешавад ки ҳамаш гирифтагӣ ай. Анакун баъди ин мо чӣ кора бояд анҷом диҳем? Мо ман ҳамин чизе ки аз сабабе ки ман ҳамин сол бисёр хунукӣ омад, бисёр ҳам барфу борони пайҳам омад, бисёри дарахтҳоро хунук задем. Мана чӣ хеле шумо огоҳе, мана ҳосила ба пуррагӣ айбайн буд. Мо ҳам боварӣ надоштем ки ҳамин пайвандои мо мегирад, яъне дудила будем. Лекин мана хушбахтона ман ҳамин ҳамаи пайвандои мо ҷойда ки пайванд гузарондем дарахтода, ман ҳамин дарахтои калонда ҳамаш гирифтагӣ ай. Мо ҳозир кадом амалро иҷро мекунем? Мана чӣ хеле ки гуфтем, ҳамин навдои зиёдтира мегирем. Ман ҳамин навдое ки ҷое ки ай пешина буд, инора мегирем. Баъд ҳамин ҷое ки ман ҳамин бастагием, ҳамина мо бастагӣ бидем, аз сабаби ина барахтара мекушодем мешид. Анакун ҳаво хуб шидагӣ ай. Мо ҳаминро мекушем. Ман ҳамин ҷое ки бастагӣ будем, мо ҳамон килонка ин дигар дар кор намешавад. Ҳамина ҳар якта ҳамина мекушоем. Баъд ман ҳамин кадом навдаи калони пешинаеда ки дута ман ҳамин аҳамият дода бошем, ман ҳамида дута кардагим, ҳардуш гирифтагӣ ай. Ман ҳамида дута. Ман ҳамин хели навда ҳозир бо ҳаст, қариб ҳамаш ҳамин хелиам. Мана аҳамият дода бошем. Мана
من همینجا دو تا من همین نوده ما دو تا کردیم هر دوش گرفتگی های من این نوده من اهمیتی من اینم گرفتگی اینم لیکن ما همین چیکار میکنیم ای همین دو نوده که اومدگی های همین دو نوده یک تا همین یک تا که نغز این شوف افتگی من نسبتا این شما میکنه میپرتی یا ما اینجا میبریم خب بعد اینو رو میکشیم گفتیم اینو رو میکشیم میبریم تمام یعنی همین عملی که ما گذراندیم اسکنه پیوند همین درختو ده نغز گرفت برای همون درختایی که نوهایی که درختای خوب فرق نداره من این درخت از ما گفتیم همینجا 9 ساله درخته من 9 سالش رفته ده 9 ساله 10 ساله این کلون هم باشن همین رو برای که ما وای نکنیم نه که همین عملیمون نتیجه داد ما همین ایریشه نمیکنیم ایریشه همین خیلی به همین طریق اسکنه پیوند همین بهترین پیوند من این پیوند درختای کلون ده با همین طریق ما پیوند میگذارونیم بعد این چی رولی کلون میبوزه این همین در حال قلمچویی که ما کردیم گرفتگی های همین در یک مدت کوتاه ممکن اگر سال آینده هم نباشه 2 سال بعد همین با پورگی حاصل بیاد برای که یعنی تنه بقوت های ریشه بقوت های یعنی اون سبی که ما ناو نیهولی که میشینونیم و مدت یک خیلی 6-7 سال بعد حاصل میبیان این هم مدت 2 سال همین پیوندی کردگی ما حاصل میتیه من باقی دوستان در امان خداوند باشه